мо ҳеҷ бовар надорем ки дар 6 моҳ як бор харид кардан дар кор. ана ҳозир нигоҳ кунед, ҳозир моҳи июлай. Агар ҳозир шумо дар ширкати атоми регистратсия шавед, шумо метавонед якм харидтона то моҳи январ кунед. Яъне ки зарур нест ки ҳозир харид кунед. Сентябр, октябр, ноябр, август, ман намедонам, то декабр шумо вақт доред ки фикр кунед ки харид кунед ё ки не. Дар ин муддат шумо метавонед корро биомӯзед, дар бораи маркетинг план пурра маълумот гиред, баъдан метавонед хариди якмтона кунед. Яъне ки 6 моҳ шумо метавонед ки харид умуман накунед. 6 моҳ агар харид накардед, автоматически удалид мешавед. Агар вақте ки 6 моҳ дар як бор харид кардед, ду каса регистратсия кардед, аллакай шумо кори худтона оғоз кардагӣ ва командаи шумо оста оста одам оварда дар муддати кӯтоҳ муваффақ мешавад. Шумо метавонед маошҳои нағз аз ширкати атом мегиред. Дар бораи пурра ва зиёдтар маълумот дар бораи кор гирифтан метавонед рақамҳои мо нависед. ҳар яки шумо дар мо ҷавоб медиҳем.